қариб 72% аҳолии Русия бар ин назаранд, ки ҳукуматдорони он бояд теъдоди вуруди шаҳрвандони хориҷӣ барои пулкоркунӣ меомадаро маҳдуд созанд. 2 сол пеш ин нишондиҳанда 58% буд. тавре Интерфакс хабар медиҳад, маркази ҷомеашиносии Леванда Центр дар натиҷаи як назарсанҷӣ инро муайян кардааст. танҳо 9% пурсидашудагон, ҳар як даҳум нафари шаҳрванди Русия ақидаи ба ин мухолиф доранд. боз 15% онҳо ба сиёсати муҳоҷиратии ҳукуматдорон таваҷҷӯҳе надоранд. маълумоти назарсанҷӣ гувоҳи афзоиши шумори шаҳрвандонест, ки вуруди қувваи кории хориҷиро хуш надоранд. ҳамин тариқ моҳи июли соли 2017 58% русиягиҳо чунин ақида дошта, баъд аз як сол шумори онҳо ба 67% расидааст. ғайр аз ин назарпурсӣ аз коҳиши шумори русиягиҳое шаҳодат медиҳад, ки мусоидат ба вуруди муҳоҷирони меҳнатиро ба кишвар муфид медонанд. соли гузашта 14% пурсидашудагон чунин назар доштанд. таҳқиқот ҳамчунин нишон дод, ки шумораи шаҳрвандони бетаваҷҷӯҳ ба сиёсати муҳоҷиратии ҳукуматдорон таи 2 соли ахир 2 баробар кам шудааст. моҳи июли соли 2017 сафи бетарафон 30%-ро ташкил дода буд. ин назарсанҷии умумии русиягӣ рӯзҳои 22-28 августи соли 2019 байни 1608 нафар аҳолии синни аз 18 сола боло гузаронида шудааст.